Барномаи хабарии Радиои Озодӣ аст, ки дар ин дақиқаҳо аз студияи марказӣ тақдиматон мешавад. Дуруд бар шумо. Дар барномаи имрӯз 4 сентябр атрофи ин мавзӯъҳо суҳбат хоҳем дошт. Поккорӣ дар таваллудхона. Дар шаҳри Хуҷанд таваллудхонаи вилоятиро барои 2 ҳафта ба карантин гирифтанд. Имсол дар Тоҷикистон ҳазорҳо ширкату соҳибкор фаъолияти худро қатъ карданд, вале онҳое ки боқӣ мондаанд мегӯянд, бояд ба шароит мутобиқ шуд. Фақат шумо бояд ин ҳамаро қабул кунед ва вобаста ба он кору зиндагии худро ба роҳ монед. Ва убури роҳи хатарноке, ки чароғак надорад. Сокинони минтақаи дар Душанбе аз ҷони фарзандони мактабхонашон дар ҳаросанд. Ҳамин мана мефурама, ки ҳар як 100 метр пасда бигузор ҳамин ҳукумат ку камерара бимонанд. Президенти Тоҷикистон имрӯз ба шуморе аз кормандони ҳифзи ҳуқуқ мукофотҳои давлатӣ ва ба 13 нафар рутбаи генералӣ дод. Ҳанӯз номи афроде, ки бо онҳо ин рутбаҳо тақдим гардид, эълон нашудааст. Аммо дар хабарномае, ки дафтари матбуоти президент нашр кард, аксҳои раиси додгоҳи олӣ Шермуҳаммади Шоҳиён, раиси оҷонсии мубориза бо гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир Шерхун Салимзода ва сардори раёсати ҷустуҷӯи ҷиноии Вазорати корҳои дохилӣ Шоҳрух Саидзода дида мешаванд. Эмомалӣ Раҳмон дар ин мулоқот фаъолияти кормандони ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои низомиро арзишманд баҳо додааст. Ӯ гуфтааст, аз моҳи ҷорӣ музди меҳнати кормандони ҳифзи ҳуқуқ ва дигар сохторҳои низомӣ зиёд мешавад. Вазорати тандурустии Тоҷикистон аз сабти бо 36 мавриди нави олудашавӣ ба вируси COVID-19 хабар медиҳад, ки дар 24 соати гузашта сабт шудааст. Тибқи омори пешниҳодӣ, аз охири моҳи апрел то дирӯз дар кишвар шумораи умумии сироятшудаҳо ба 8609 нафар расидааст. Рақами фавтидаҳо дар чанд рӯзи ахир бетағйир 69 нафар боқӣ мемонад. Дар ин ҳафтаҳо хабарҳои зиду нақиз дар бораи афзоиши беморони коронавирус дар Хуҷанд расонаӣ мешавад. Рӯзи 2 сентябр таваллудхонаи вилоятиро дар ин шаҳр ба карантин гирифтанд. Идома дар гузориши Мирзонабии Холиқзод. Дари ин таваллудхона 2 ҳафтаи оянда ба рӯи беморон баста хоҳад буд. Ба иттилои дарёфтӣ, баъд аз ошкор шудани гирифтории 2 зани ҳомила ба бемории COVID-19 зоишгоҳро ба карантин гирифтанд. Як корманди таваллудхона бе зикри номаш тасдиқ кард, ки зоишгоҳ аз рӯзи 2 сентябр баста аст. Ба қавли ӯ, занони беморро ба шифохонаи вилоятӣ фиристоданд, ҷое ки гирифторони COVID-19-ро табобат мекунанд. Мақомот расман ин хабарро тасдиқ ё такзиб накарданд, вале рӯзи 3 сентябр дар даромадгоҳи таваллудхонаи вилоятӣ карантин навишта шуда буд ва муроҷиаткунандаҳоро ба дохил роҳ намедоданд. Масъулони идораи беҳдоштӣ ба поккории таваллудхона оғоз карда гуфтанд, эҳтимол карантини таваллудхонаи вилоятӣ 2 ҳафта давом кунад. Моҳи июли имсол таваллудхонаи вилоятиро дар Хуҷанд баъд аз марги сардухтураш Шоира Бузрукова 2 ҳафта ба карантин гирифта буданд. Идораи беҳдоштии шаҳри Хуҷанд ҳафтаи гузашта бо нашри изҳороте гуфт, рӯзҳои ахир ҳолатҳои нави мубталошавӣ, бахусус бе нишонаҳои хоси ошкоршавии беморӣ, табибонро ба ташвиш овардааст. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Мақомоти ноҳияи Восе мехоҳанд варзишгоҳи марказиро бозсозӣ кунанд. Ҳарчанд ним соли пеш талошҳо барои тахриби ин варзишгоҳ ва бунёди боғи истироҳатӣ ба ҷои он вуҷуд дошт. Он замон сокинон ба Радиои Озодӣ аз чунин тасмими масъулон норозигӣ карда буданд. Маҳмудҷон Раҳматзода гузориш медиҳад. Ин наврасон замистони ҳамин сол ҳарос доштанд, варзишгоҳашон тахриб мешавад. Мақомоти ноҳияи Восе тасмим гирифта буданд варзишгоҳро ба боғи фарҳангӣ табдил диҳанд. Ай соли 73 дар ҳамин ҷо ма ов набуд, ай намуҷо там насоса мемонд, шавхов намекам, аз стадион ов медодем. Дар пуштомон чим чиндагии стадион соз кардагием. Имрӯзи мардак омадааст, ман стадиона мегирам, парк мекунам. Ҳа бача, парк ҳамай. Баъд аз нашри гузориши Радиои Озодӣ дар ин бора мақомот тасмимашро бознигарӣ карданд. Акнун на танҳо варзишгоҳ тахриб намешавад, балки мақомот гуфтанд, онро таъмир мекунанд. Мо ба ҳамин хулоса омадем, ки ҳамун 5та деволе ки калон буд, девола фақат мегирем, мо деволи калона мегирем авҷода. Ҳамунҷа ягон намуди дигар ё ягон рушотка, ягон сеткаи дигар ҳамин хел шурӯъ карда, замонавӣ карда маҳкам мекунем. Варзишгоҳ дар ҷош меистад. Фақат ҷое ки ҳамун асосча мо таъмир мекунем, фасон мекунем, гирд атрофш ҳамаша таъмир мекунем аз сари нав. Ҷои нишасти мардумам таъмир мекунем. Боғи фарҳангии ноҳияи Восе дар паҳлӯи варзишгоҳи марказӣ дар масоҳати 5 гектар ҷойгир аст. Мақомот хоста буд боғро васеъ кунанд. Баҳс атрофи варзишгоҳ дар ҳолест, ки ноҳияи Восе ду дастаи футбол дорад, ки яке дар лигаи олӣ ва дуюмӣ дар минтақа бозӣ мекунанд. Сокинон мегӯянд, варзишгоҳи марказии Восе макони асосии баргузор кардани маъракаҳои варзишӣ ва фарҳангӣ мебошад. Шумо гузориши Маҳмудҷон Раҳматзодаро тамошо кардед. Дар идомаи барнома аз муфлисшавии ширкату соҳибкорони хурдумиёна дар Тоҷикистон барои шумо хоҳем гуфт ва аз як минтақае дар Душанбе гузориш дорем, ки кӯдакон то расидан ба мактаб ҷонбозӣ мекунанд. Бо мо бимонед. Аз аввали соли ҷорӣ дар Тоҷикистон беш аз 13 000 ширкати хурдумиёна тиҷорати худро қатъ карданд. Сабаби асосии коҳиши фаъолияти корӣ андози баланд гуфта мешавад. Ба иттилои Бонки Ҷаҳонӣ, Тоҷикистон соли гузашта аз нигоҳи осонии роҳандозии тиҷорат дар миёни 190 кишвар мақоми 183-ро соҳиб гашт. Зоҳиран вазъро имсол боз коронавирус мушкилтар кардааст. Аммо бархе аз соҳибкорони муваффақи тоҷик дар суҳбат бо телевизиони Настоящее время гуфтанд, пешрафти ҳар тиҷорат аз кордонӣ ҳам вобастагӣ дорад. Тиҷорати реклама, радио, сартарошхона, самбусахона ва фитнес-клуб. Соҳибкори тоҷик Шер Ҷурабоев дар кишвар чандин нави тиҷоратро ба роҳ монда муваффақ ҳам шудааст. Аммо дар чанд вақти ахир ӯ бисёре аз тарҳҳои тиҷории худро қатъ карда ва қисмеро ҳам ба фурӯш гузошт. Ин соҳибкори таҷрибадор мегӯяд, дар баста шудани тарҳҳояш мисли дигарон мақомотро гунаҳгор намекунад. Гап сари он аст, ки андоз баъзан ташвиш медиҳад. Мо дар ин маврид коре карда наметавонем, вале ин мушкил ба тамоми бозингарони бозори тиҷорати хурдумиёна рабт дорад, на ба чанд нафар. Яъне ин воқеияти бозор аст. Фақат шумо бояд ин ҳамаро қабул кунед ва вобаста ба он кору зиндагии худро ба роҳ монед. Ба гуфтаи Шер, аксар тиҷоратҳои хурду миёна дар кишвар дар соли аввали фаъолият бо сабаби иштибоҳҳо дар кору идоракунӣ баста мешаванд. Ин соҳибкор мегӯяд, ӯ ҳам вақте мебинад, ки даромад нест ва кор пеш намеравад, тиҷораташро зуд мебандад. Аксари ширкатҳое ки баста мешаванд, аз аввал мурда таваллуд шуда буданд. Мо бисёр вақт ба корхонаҳо маслиҳат медиҳем, стартапҳоро ташкил мекунем ва баъзан ҳатто ба деҳқонон кӯмак мерасонем. Бисёре аз ширкатҳо аз аввал дар интихоби молу маҳсулот хато мекунанд, яъне ба маҳсулотҳое рӯ меоранд, ки талабот надоранд. Баста шудани ширкату тиҷоратҳо ин кори маъмулӣ аст. Бозоршинос Элмас Бархонова мегӯяд, ки тиҷорат дар Тоҷикистон хеле шахшуда ё беҳаракат аст ва аксар вақт соҳибкорон ба тағйиротҳои мухталиф дар бозор омода нестанд. Бархе аз молу маҳсулот кӯҳна ва аз бозор берун мешаванд ва аксаран маҳсулоти наву замонавӣ бо таъхир ба бозор ворид мешавад. Ҳамчунин дар пайи пандемия, ки ҳоло тамоми ҷаҳонро фаро гирифтааст, молу хизматрасониҳое, ки арзишашон баландтар аст, талабот надоранд. Масалан, талабот ба тарҷума кам шудааст ва тарҷумонҳо акнун даромади кам доранд. Фаридун Ҳодизода, коршиноси масоили сиёсӣ ва иқтисодӣ, мегӯяд, мушкили аслии соҳибкорӣ дар Тоҷикистон андози баланд аст. У нас высокие налоги, это раз. Второе, очень трудно открыть предприятие, это два. Дар воқеъ андоз хеле баланд аст. Дуввум, таъсиси тиҷорат ва ё ширкат хеле мушкил аст. Саввум, тафтишҳо хеле зиёданд. Ҳатто вақте мегӯянд, ки барои соҳибкорон аз андоз таътил дода мешавад, боз ҳам санҷишҳо идома мекунанд. Ва чорум, ришваситонӣ. Ҳар тоҷир бо мақсади кам нишон додани андози худ пора медиҳад. Какие-то свои издержки налоговые, платит дань. Андози баланд ба бовари Ҳодизода ба болоравии мизони ришваситонӣ сабаб мешавад. Соҳибкорон мехоҳанд бо ҳар роҳ аз андоз бигурезанд. Если у вас оборот менее там Агар гардиши молу маҳсулоти шумо дар як сол аз 1 миллион сомонӣ камтар бошад, пас нишондодҳои шумо дигар аст. Агар соҳибкореро тиҷораташ рушд кунад ва муваффақ шавад, онҳо ин маблағро тақсим мекунанд, то аз андоз фирор кунанд. Ба гуфтаи таҳлилгар, бояд сиёсати андоз тағйир дода шавад. Ҳукумати кишвар тарҳи нави кодекси андозро омода кардааст, вале ба гуфтаи Фаридун Ҳодизода, бидуни нақшаи дақиқи давлатӣ дар самти рушди соҳибкорӣ ин кодекс ҳам ба дард намехӯрад. Ӯ мегӯяд, ҳоло чунин нақшае вуҷуд надорад. Барномаи хабарии Радио Озодиро идома медиҳам. Дар роҳи мошингузари як гӯшаи Душанбе набуди чароғаки роҳнамо боиси эҷоди хатар ба ҷони беш аз 2000 шогирдони мактаб гардидааст. Раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ мегӯяд, дар фикри ҳалли ин мушкилот ҳаст, вале то он даме ки барои насби чароғак мувофиқа ҳосил мешавад, волидайн ва омӯзгорон аз омаду рафти кӯдакон дар ташвишанд. Барод Юсуфӣ ин мушкилотро пайгирӣ кард. Сокинони маҳаллаҳои атрофи бозори Балх дар ноҳияи Рӯдакӣ мегӯянд, дар шоҳроҳи Душанбе Ҳисор тӯли ҳар моҳ дар ин минтақа 3-4 садамаи нақлиётӣ ва ё пахш кардани пиёдагардон рух медиҳад. Сабабро ҳам бо суръати баланд ҳаракат кардани нақлиёт ва итоат накардан ба аломати таъинкунандаи пиёдагузар медонанд. Як бор не, 10 бор мегузарам ами роҳи пешход, гуфту русо. Ягонташ намеса, то ки ма дастма набардорум нимхе. Нахал намегузарам, амихе ман ку мегум, меистам ба. Инҷа медонӣ чандта вай шудаги, авария шудаги, чандта одам мурдаги. Яташ грех рафт. Баъди 3 рӯз ёфтанд вая. Дар ҳамин ҳол бо шурӯи соли нави таҳсил нигаронии волидон аз рафту омади фарзандонашон ба мактаб бештар шудааст. Зеро теъдоди бузурги хонандагони ду мактаб дар ин маҳал ҳар рӯз ин шоҳроҳи хатарнокро бояд камаш 2 дафъа убур кунанд. Якта инҷа, якта поёнда, дута мактабай. Уҷо мактаби нав шудагай. Дуюм мактаб охирон кӯчада, уҷаам бисёр пешход кашидаган, се рона ягон мошин ман намекунад. Намекунад, ягон кас чиса намекунад. Кӯдако ҳозир мегузаранд. Ина гузаштед. Бо хатар, ина хатар қати мегузаранд. Устодони мактаби шумораи 56 ноҳияи Рӯдакӣ мегӯянд, ташвиши онҳо аз рафту омади шогирдонашон аз ин роҳи пурхатар дар шафати бозори Балх зиёд аст. Чанд маротиба шуд чунин ҳодисаҳо, ки хонандагони мактаб зери садама гирифтор шуда буданд. Мо ҳам саҳар вақти омадан ва ҳам пас аз оне ки мо ҷавоб метиҳем, барои мо вазнин аст, зеро ки аз роҳи калон мегузаранд. Кӯдакон кӯдакони ибтидоӣ ҳастанд, синфҳои ибтидоӣ ҳастанд. Падару модарон на ҳама метавонанд, ки омада аз роҳ гузаронанд. Аз ин рӯ мо маҷбур ҳастем, ки худи мо вақтамонро сарф карда кӯдаконро аз роҳ гузаронем. Сокинон тақозо доранд, ки барои ҳалли ин мушкил бояд дар чанд минтақаи сераҳолии маҳалли бозори Балх чароғакҳои роҳнамо ва камераҳои назоратӣ насб кунанд. Ман ронандаем, не ки ман ҳамин гапа гав мезанам, ки ҳамин мана мефурам, ки ҳар 100 метр пасда бигузор ҳамин ҳукумат ку камерара бимонанд. Раёсати бозрасии давлатии автомобилии Вазорати корҳои дохилӣ мегӯяд, аз мушкили роҳ дар минтақаи бозори Балх огаҳ аст ва барои насби чароғаки роҳнамо ба Вазорати нақлиёт номаи расмӣ ирсол кардааст, зеро масъулияти таъмири роҳ ва иҷозаи насби аломатҳо ва чароғаки роҳнамо бар дӯши ин вазорат аст. Вазорати нақлиёт гуфт, тасмим доранд бо кӯмаки молиявии Бонки Осиёгии рушд дар рӯзҳои наздик чароғаки роҳнамо дар ин минтақаро насб кунанд. Ва Федератсияи муҳоҷирони Русия аз мақомоти рус хостааст қарори додани сабукиҳо барои муҳоҷирон бинобар пандемияи коронавирус то 3 моҳи дигар дароз карда шавад. Дар ин бора Вадим Кожинов, раҳбари федератсия, дирӯз дар як муроҷиати видеоӣ хабар дод. Кожинов гуфт, аз моҳи апрел то имрӯз вазъият дар он кишвар кам тағйир кардааст, марзҳо ҳамоно баста ва мушкилоти муҳоҷирон боқӣ мемонанд. Бинандагони азиз, барномаро дар ҳамин сонияҳо ба поён мебарем ва ташаккур барои ҳамроҳ будан аз якояки шумо. То суҳбати баъдӣ метавонед чун ҳамеша зери нишонии www.ozodi.org аз вебсайти Радиои Озодӣ истифода бубаред ва наворҳои ҷолиб дар Озодӣ видео канали мо дар ютуб гузошта мешавад. Дар 2 рӯзи оянда барои шумо азизон истироҳати хуб мехоҳам ва ман шуморо дар ҳафтаи нав мунтазир хоҳам буд. Худо нигаҳдоратон.